ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Taj MMA қарор доред ва мо имрӯз як навори хуберо пешкаши шумо мегардонем. албатта видеоролик дар бораи марҳилаи вазнпартоии самандар аст, аммо боз дар иҷа дигар варзишгарои тоҷике ки дар Evolve Gym машқу тамрин мекунанд ҳастанд. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ба шабакаи мо обуна шавед, лайку зангулачаро фаромӯш накунед. ин беҳтарин дастгирӣ мешавад аз тарафи ту барои мо. видеоро то охирша тамошо кунед. фикротонро дар бораи ҷанги самандар ҳатман дар комментария нависед. тамошои барҳаворо ба ҳама готовится к титульному бою. Ҳамаш тоҷикон. Дига милладам монанда неги тоҷикана. Ина бо тоҷико. Ҳамаш тоҷикон. Ина бо тоҷико. Гиҷои томехли тоҷико. Худовашко. Мекини зала мо обод кардем да. Ина азам. Давай. Давай. Мухибчик тайгата, мухибчик. Валейкум. Салам джай. Саламат бошед. Абдухамид, саламат бошед. Раҳмат. Самандар пробежка караса. Амҷа, ассалому алайкум. Как? Нормально. Я самандар. Амҷа. Гон караса. Hayırlı desin inşallah. Neyse, zaten oğlum. Bu vakti maşkış bu diğer vaktaydı sen. Aleyküm. Hayır daha kış doğuk ne? Daha ki. Çoğu hayırlı desin daha kış doğuk ne? Daha samandaram, nurluram. Diğer bachoi ki baroman mekunam. Sitkan doğuk ne ki xudo parcham bardom inşallah. Elhamdülillah. Aleykümselam. Hay samanlar da doğuk ne? Ama salom udurtuysan mardima salom ol. Tamam aleyküm. Lez sayıklısan kudurtuysan. Vakti maşkış var, film diğer vakti. İnşallah kudurtuysan. Aleykümselam. Rahmat barای دوست combinador. گفتم خوب رچکا. خداوند نورورا بیدا نصیب کنه سمندرا عظم فاتح دینا همه بچه‌ها باید دوران فاضل دینا. نشاب رچکا جون نبود دیم مبارک. Anisçik.
давай, амис меҳнат кӯ. Амисам бой дорам. Рядом. Секундандирам накунем, иншоллоҳ ҳамҷои аҷоем ҳама каса. Худо хоҳад. Берӯзи сафед буд кад уже. Гузаштаге. Фаридун нагуфтум то на? Фаридун яке варзишгари хуби Беллатор бывши чемпион хати мондам. Карилио. Бразилец хати моҳи октябр охириша Москвада мешавам. Хати варзишгари Догистон мондеша. Дасам ина бои дора скоро иншоллоh. Муборакшо бечора кам подправмаш деде. Кошто шо. Ҷахпак ҳам аст, ту сафи союз мебинем. Рохая мондем шава соперник Отказ Fight Night Сочида. Соперник Отказ. Проход все к ней, а уходит капитан, да? Все подряд. О, молодец. Да, да. Ай, красавчик, молодцы. Она выходит. Все к ней рефлекс, а подряд. Молодец, да. У нас сама, да. Здесь гоняет, да. Да, зритель, как мешал. Здесь работает шутка. Alhamdulillah. O Beyruzam ben уже 10 روز دیگه شما بودیم دا 28 دا میزنم. بخواه. سلام علیکم یا ساماندار مراد و سینا سیتیابra خبیتی پردشادناس Tojikiston. хуб дӯстон, ин буд марҳилаи вазнпартоии Самандар. маълумот оиди ҷанга айкуҷо тамошо кардан, соати чанд ва ғайраро аз шабакаи асосии мо яъне Knockout TG дастрас карда метонед. ссилкаи Knockout TG дар описанияи видео. раҳмат ки видеоро то охирша тамошо кардем. То видеоролики навбатӣ, хайр.